Assalomu alaykum barodaron, zinda va sarbuland boshin. Hozir mo dar ҷамоати деҳоти Карим Исмоил деҳаи Истиқлол ай шоҳрои мисол Дангараву Кулобу шоҳро мебиёяд. Хоб норақати мезгар Эскигзар аймис Эскигзар тарафи дисти чап то мехири мебиёй деҳаи Истиқлол сол так яъни наздики Адир. خب خانه فروشی من برادر خانه ساختگی ای سالی 2015 در اینجا زندگی داره. ای برادر زندگی داره، خانه رو با سودا ماندگی 6 سوتیق زمین. خب من اینجا اوغلش گل گوساله کاهدون همش تیار. حاضر اینجا مثلا میتونی گل کنی، میتونی خب مولی майда чорои майда кини, метони мурғ кини, метони инду кини. Фақат камтар меҳнату заҳмат кашидан дар кор. ду дар хона тайёр, сеюм хонашам сол метони ки ана ремонт кини тайёрай. ҳамом ҳамаш дурушда, хоб поёнашда падвал астай, падвали хуб. ха бо инҷа метони ба худат хеле мувофиқи таба дарвоза кини. Мана замин, боғчаҳо, ҳамҷа тамоми шароитош хуб. хотиррасон мекунем ки ҳамиҷа ай бародар қариб 9 сол шид дар инҷа зиндагӣ дора. хай хонаша дар савдо монда, бо ягон ҳавли калонтар мехоҳа. ай шумо касе ки мисол тарабгори хонай ҳами фақат кӯчубанд та мебиёрӣ, мемонӣ зиндагӣ мекунӣ, дига ягон кори дига намекунӣ. агар ягон мисол дизайн кунӣ, ягон мисол бо базебӣ кунӣ, ягон дарвозаҳо, ягон заборҳои бо хеле брушатка чи қати кини хай бо ихтиёр дорӣ. ҷои хуб, ҷои беташвиш, боду ҳавои тоза, наздики Адир, ҳама шароитҳо хуб. ҳама одамое ки мисол хонахарам мисол вай дорам вай мекунем, метавонем ки номро шумо дар зери ҳамин навор мемонам, дар тамос бироен. беҳа ҷои хуб. ман вақте ки ҷавон будам, бовар ки ҷавон будам, ҳамин хел хонаҳо набуд. як хеле хаскапа мекардан, мебурдан бачаро ҷудо мекардан. ҷудо мекардан, мегуфтан ака бачам худат медони. вай ҳозир ҳамин бисёри фикр мекунем расияно ҳамин ҳавли бихарен, ай ҳамун мошино давор, ай ҳамун ягон корои чида ҳавли бихарен, ба шумо ояндаҳода сол мулки хуб мемона. ҷо мега соли 2015 мана усуна нишон теда, усуна нишон теда нигоҳ кар. ҳамиҷа мега ки ҳамин бародар манам ҷор нишон теда. ҳамин бародар мега ки ҳамиҷа ду хона буд мега, ҳамиҷа ду та хона буд мега, ҳамсоя бологӣ, ҳамсоя поёнгӣ мега. ҳозир мега дига ҳамин хел бисёр шуда, ҳамин хел одам бисёр шуда ки тобас гуфтан як ҷои зебои дилкаши ватан, як гӯшаи зебоманзар, ором, тинҷ. хоб барои ҳамин кадоме ки хоҳишманди хонахаранд, ман ҳамин зери наворда номрош мемонам. шумо метавонед ки занг бизанед, соҳиби ҳамин хона қатӣ шумо суҳбат кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи пок бошед. зинда ва сарбаланд бошед бародарон.